салому алайкум дӯстон, бародарон ва ҳаводорони шабакаи молҳои деҳа. Дилбар хуш омадед ба шабакаи мо. бародарон, рӯз тасмим кардем баш меясар г'нодинчаи беҳтарина ба навор бигирем. бародаро аз навор берун наша, навора то ахир тамошо кунед. бародаро тамошо мекунед мола баландиша, ғавсиша беҳтариноша. худо хоҳад кадоме ки ин мола мегира раҳматша мега. ябор тамошо мекунем чел алқаи хубам дора. тамошо кунем бародаро, мол яке аз беҳтарин молаи худо хоҳад кадоме ки мегира раҳматша мега. бибинед чел моли аҷоибота. бия ягон таъриф камтарак тарбияш систарай. кадоме ки мегина тарбия мекуна худо хоҳад баракатша мебина. тамошо кунед чел беҳтариноша. худо хоҳад мол куна одам раҳматша мега. алқаи пишта бибинед бародаро, чел алқаи хуб дора. боз бародаро аҳлиша мебинем чел аҳлай. боз мерем бародаро мебинем ки чел аҳлай ба ҳамин хонуҷиниш. худо хоҳад ки мол куна одам раҳматша мега. тамошо кунед дистансе чошоша бинед чел дистансе хуб дора ба ҳамин ғанӯзиниш. худо хоҳад беҳтариноша кадоме ки мегира раҳматша мега. бибинед чел форидаша қарорай бародаро. гапа зиёд намекунем бародаро. мол қарор дора дар ноҳияи кушониён. нархномаша 8700 сомон мегем муомила дора. бародаро ногуфта намонад, канали моро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии мост. аз канали мо ҳамин хел молои беҳтарина харидорӣ кунед. худованд нигаҳбонтон. навораҳои оянда.